Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. Дӯстони азиз, навори имрӯза навори беҳтарин шудаga ки хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе шудаганд бо нархҳои дастрас. Агар шумоам чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан ё ин ки фурӯхтан, марҳамат дар ватсаи ман роӣ кинед, суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пурраш дар ватсап партоед. Дар 4-5 ютуб канал реклама карда, дар телеграм, инстаграм реклама карда, дар ҳамин 4-5 рӯз иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дӯстони азиз, дастгириро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешрави мост. Ҳатман лайкҳоро фаромӯш накунед. Ба ҳаматон тамошобиҳо фароғатро хоҳон ҳастем. Зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ ҳасте ки қарор дорад дар Федератсияи Россия дар шаҳри Сафонова, Смоленская област дар Горни мебошад. Хона дуэтажа ҳастаи дӯстони азиз, 110 квадратный метр ҳастаи. Хоб дуэтажа гуфтем дӯстони азиз, 4 дар хона ва дар 16 сотих замин сохта шудагиай. Хай хона айни ҳол мисол дӯстон дар навод дестен чӣ хеле ҳоладай. Хона фақат иваз ҳам мешавад ва нархати ҳам фурӯхта мешавад. Хона иваз карда мешавад ба хонаи дар Тоҷикистон будагӣ дар шаҳри Ҳисор бошад ҳам боз беҳтаринай. Хоб нархи хонара 2 миллион рубл мегӯяд. Дӯстони азиз, хона аз вокзал 3 километр дур мебошад ва дар вокзал электричка ҳастай, поезд, автобус ҳамаи чӣ ҳастай. Хулоса дар наздикиаш мактаб, магазин, масҷиди калон, аптека, садик, озон, валберис ҳастай. Гирду атрофи хона маҳкам завор дорад, гараҷи мошина ҳам дорад. Ба нияи даруни хона тагиш полни подвал аст. Дар якум этаж дархона бо балкон ва кухня дорад. Дар дуюм этаж бошад, дархона ва балкон дорад. Нархша 2 миллион рубли русӣ мегӯяд. Дӯстони азиз, марҳамат дар рақамҳои экранда 910 711 89 45 қадам метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳасте ки қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ гардиши Ленинград мебошад, яъне ки хона коробка ҳастай. Духонага 48,7 квадратный метр ҳастай. Дом 11 этажаҳай. Хона қарор дорад дар 7 этаж. Нархи квартира дӯстони азиз 275 000 сомониш мегӯяд. Боз гуфтагие ки савдо ҳам мешавад. Савдо дар назди ҳамин хона. Духонага 48,7 квадратный метр ҳастай. Дар наздикаш мактабу магазину ҳам хеле со ҳастай. Хулоса дар рақамҳои 870 34 46 46 рақамҳои дастеш ва рақами ватсапша мондагай метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, навори беҳтарин шудага иншоалло ки ман бовар дорам ба ҳаматон маъқул мешавад. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, роӣ кинед реклама карда бо хости авло фурӯхта медиҳем. Раҳмати калон бори дастгиртон. Зиндаву сарбаланду хонаобод бошед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатиён қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хонаи фурӯшӣ дар Аманал, деҳаи Меҳтарӣ. Хоб деҳаи Меҳтарӣ гуфтем дӯстони азиз, 4 дар хона дар 6 сотих замин сохта шудагиа. Гирду атрофаш маҳкам, дар наздикиаш мактаб, магазин, масҷид ҳастай. Хонара дӯстони азиз гуфтагиа ки соли 2024, яъне ки нав сохтагишем, обу сӯед ҳам мушкилӣ нестай. Нархи хонара 420 000 сомониш мегӯяд. Ина ҳолати даруни хона. Дар рақамҳои ватсапаш 55 59 рақами ватсап дорад. Охираш 0808 рақамҳои дастиши қадим метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Арзон ТЖК ҳатман салом расонед.
дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. ҳавлии фурӯшӣ 3 сотиқ замин ай. 4 дар хона, ремонтош хуб, криша конверт, кухни отделӣ дар автоцентри рӯпарӯи заправкаи Газпром. аз роҳи калон 300 метр дарунтар. ҷош ҷойи беҳтарин. Як хонага ҳам бошад иваз мешавад дар Душанбе. болои пул мегирем гуфтагиай. харидори анеқ бошад боз савдо мешавад. нархи хонара 532 000 сомониш мега. дӯстони азиз, гуфтагиай ки ба як хонага алиш мешавад. марҳамат, гирду атрофаш маҳкам, ҷои беҳтаринай соҳиби хона ҳам хеле қайд кардагӣ ҳастай. оби свет ҳам мушкилӣ нест. нархша 532 000 сомониш мега. метавонед дӯстони азиз муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон касоне ки аз ноҳияи Зарафшон хонаи заминӣ дархост карда бинанд, марҳамат, бо нархи арзон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Зарафшон, деҳаи Маърифат, гирду атрофи хона маҳкам. хоб 4 дар хона ва дар 5 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи ҳамаи хонара 290 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, фақат медорад гуфтагиай ки зиндагӣ мекунӣ. 4 хонага шербачо дар 5 сотиқ замин сохта шудаги деҳаи Маърифата. марҳамат, сӯрошна успех кунем. нархша арзон гуфтесай. дар рақами 918 41 90 01 метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. ва дӯстони азиз, боз як хонаи дигар, хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Чимтепа, яъне ки дар тарафҳои Чимтепа ҳастай, деҳаи Дарёобода қарор дорад. хона дарвозаи калони хушрӯчаспондагӣ, гирду атрофаш маҳкам, яъне ки дар инам хеле ремонт мебошад. 4 хонага 4 дар хона ва дар 4 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи хонара 550 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, хулоса ҳами хеле нархҳоро мо ёфтем барои подписчикони канали Арзон Тиҷике пешкаштон гардондем. шербачо мисол иҷа мо ягон чи гунаҳгор нестем. чӣ хонае ки мо дароӣ кунанд бо нархҳои кадом мисол 500-аш мемонад, 600-аш мега, мо ҳамон қадора мегирем мемонем. хайр, мо ҳаматон ростига мефаҳмам ки бисёриётон дар ҳамин ғарибӣ ҳастен. худованд ҳамаи ғариборо дар паноҳи хелаш нигоҳ дорад ва мисол бародари азиз, худованд ҳамаи ғариборо, ҳамаи одамое ки соҳиби, яъне ки нияти хона харид барои канали мо медоранд, соҳиби хонашон мекунад. дӯстони азиз, гуфтагиай ки салому алайкум, хонаи истиқоматӣ иборат аз 5 дар хона мебошад дар маҳаллаи Пахтакор, ноҳияи Фирдавсӣ, Ипразем, наздикии академия. хона таъмири замонавӣ дорад. таги хона куллан подвал мебошад. сӯрош нафрохта мешавад. 5 дар хона ва дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай. нархи хонара 795 000 сомониш мега. барои муҳоҷират, барои одамои хонахара и пул беҳад пули калони ширинар. дар рақамҳои 986 42 00 08 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонафурӯшҳо аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ба хотири ҳамин ғарибо, ба хотири одамои хонахар, илтимос хонаатона камтара кам бошад, арзонтара монанд ки шитоби ҳамёрам, яъне ки зуршон бирасад барои харидан. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ назди мактаби рақами 123. хонаро харидистен, хона ремонтҳои замонавӣ. 8 дар хона ҳастай, дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай. гирду атрофи хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ ва дарахтҳои мевадиҳандаам дорад. 6 сотиқ замин, 8 дар хона шерунар, ноҳияи Рӯдакӣ. хоб, нархи хонара 670 000 сомониш мега. кухни, баня, ошхона, ҳамаи чиз дорад. дар рақамҳои 919 10 96 00 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз,
ғарибо муҳоҷиро апау хоро хоҳиш мекунем аз ҳаматон мисол агар аз ин навори мо наёфтем ягон хонаи фурӯшӣ ягон хонаи арзон подписатсия кунед аз куҷое ки хона дар кордон бошад ҳаракат мекунем аз ҳамон ҷои гуфтагитон бо нархҳои арзон ва дастрас ҳаракат мекунем гуфта ба шумо пешкаш мекунем. Инак дӯстони азиз мегузарем ба эълони дигариамон. Хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз хонаи заминӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ дар деҳаи Дарёобод. Дар маҳаллаи Дарёобод 6 дархона ва дар 6 сотиқ замин сохта шудагиай. Хоб касоне ки дӯстони азиз мисол аз тарафҳои ноҳияи Фирдавсӣ ҳастанд медонанд ки Дарёобод чӣ қадр бода ҳавои тоза дорад. Хона ремонтҳои замонавӣ пеши к ҳастаи хулоса. Нархша 550 000 сомониш мега. Дар наздикиаш мактабу магазин ҳастай. Хулоса оби сояда мушкиле нест. Нархаш 550 та срочно фурохта мешавад дар рақамҳои 553 62 93 93 хади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷаки ҳатман салом расонед. Хона дӯстони азиз ногуфта намонад ки хонаи деэтажа ҳастай. 6 дархона дар 6 сотиқ замин сохта шудааи. Марҳамат дар тамос шавед. ва дӯстони азиз боз як то дигар ҳастаи хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансур сеюм база. ҳавлӣ иборат аз 8 та ҳуҷра, иборат аз 8 дархона ва мансар. Обу свет 24 соата ҳастай. Оби нӯшокӣ соатакӣ, вале бочкаҳои калон барои захираи об ҳастай. Бемалол об мерасад 24 соат. Ориентир чордома тарафҳои аэропорт. Глобус назди мактаби рақами 39. Адреси Праш дар наздики хона мактаб барои фарзандонатон ҳастай. Магазинам ҳастай. 8 дархона дорад. аз табиати тозаи ватан дар ин ҷо баҳра баред. Нархи хонара 680 мега. марҳамат дӯстон занг мизанед. дӯстони азиз касоне ки квартира кофтеса бошад ина марҳамат квартираи фурӯшӣ яъне ки дар ноҳияи Сино дар тарафҳои Гипразем Соколни этаж дар подвал қарор дорад. хона гуфтем дар Гипразем дар такхона Соколни этаж қарор дорад. як хонага 38 квадратни метр мебошад. хона техпаспорт дорад. суроға пушти деҳқонбозор назди бозори Вориси Сомон. илтимос гуфтага ки беҳуда занг назанед. нархи хонара 175 000 сомониш мега. хона бетаъмир қутии холиай коробка мебошад. нархша 175 мега. дар рақамҳои 918 55 45 49 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино дар Гипразем дар қарор дорад. хоб духонага 74 квадратни метр мебошад. хона дар шашум ошёна ҳастай. нархша 590 000 сомониш мега. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ дар шашум ошёна ҳастай. нархша гуфтем 590 та. кухни ҳоҷатхона баня ҳамаи чиз дорад. бе ягон мушкили оби суяда мушкиле нест. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. дар наздики хона мактабу магазин масҷид балниса ҳама хеле чизо яъне ки ягон чиз мушкилӣ нестад. оиди мисол ҷош оиди дар наздикиш ҳамаи чиз хулоса дорад. нархаш 590 та. дар рақамҳои 976 80 47 80 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ё ин ки бештарашро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ҳатман дар навор лайк кунед, дар канала подписатсия кунед, дар комментария арзон теҷаке ба пеш бинависед. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат мекунам барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз фикротона ҳатман дар комментария бинависед. мо аз шаҳри Душанбе квартира бисёр ба навор бигирем ё ин ки хонаи заминӣ. ҳатман дар комментария бинависед. квартираи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Коровон дар қарор дорад. духонага 48 квадратни метр ҳастад. дар сеюм ошёна ҳастад.
хонаи фурӯши мо дар сеюм ошиёна нархи хонара 355,000 сомониш мега. Ина шербачо бо нагрен ки арзон тиҷа фақат хонаҳои қимат ба навор мегирӣ. Ина квартираи фурӯшӣ дар Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни Корвон духонага 48 квадрат метр астай. Нархаш 355,000 сомониш мега. хонахарҳо, квартирахарҳо квартираи арзон кофта ҳисоб бошад. Марҳамат дар рақамҳои 889 99 14 14 хати метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. сурошна духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Сино дар тарафҳои Дӯстӣ. хоб фурӯшӣ ҳастад дар Мардон, Дӯстӣ, Рӯпарӯй, Част. Доми кирпични 4 этажа, хона дар 1 этаж астай. Доми 42 пеши супермаркети ботин ремонташ беҳтарин люкс бо баъзе чизҳояш фурӯхта мешавад. Лави роҳда наздик. Харидори аниқ бошӣ, боз савдо мешавад. Духонага 40 квадрати метр астай. Дӯстони азиз, муомила ҳам мешавад. Любое время занг бизанед, ватсапам ҳастай. Маълумоти бештар бо телефон семиткахарҳо гуфтага ки илтимос занг назанед, яъне ки илтимос хонара нарша арзон накунед. Арзон мешавад, не ки мисол арзон намешавад. Нархи хонара 540,000 сомониш мега. Марҳамат занг бизанед. квартираи фурӯшии сехонага бо нархи якхонага шербачо. Марҳамат. сехонага квартира ҳаҷми хона 80 квадрати метр мебошад. Хона ҷойгирай дар ноҳияи Сино пушти бозори Балх. Аз бозор 400 метр дур. Дом 2 этажа. Хона қарор дорад дар 1 этаж. харидори аниқ бошӣ, боз арзон мешавад. Сорошна сум дар курай. сехонага 80 квадрати метр. нархи хонара 550,000 сомониш мега. Марҳамат дӯстони азиз, дар рақами рекламда 905 73 99 02 хади метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқашонро аз худи соҳибашон пурсанд шавед. шербачо ва апа ва хоҳаро навори имрӯза ба анҷом расид. хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед. зиндаву сарбаланд бошед. боқӣ дар понои худо бошад. худованд нигоҳбонтон бошад. хайр дӯстони азиз.